дар мактаби байналмилалии контакти шаҳри Исфара намоишгоҳи ярмаркаи байналмилалии донишгоҳҳои олии Русия таҳти унвони таҳсилоти Русия Тоҷикистон 2022 баргузор гардид. Ин нахустин намоишгоҳи ярмаркаи байналмилалии муассисаҳои таҳсилоти олии Федератсияи Русия аст, ки дар шаҳри мо доир мегардад. Дар намоишгоҳи ярмарка намояндагони муассисаҳои таҳсилоти олии Федератсияи Русия, Донишгоҳи федералии Қазон, Донишгоҳи давлатии техникии Урал, Донишгоҳи давлатии идоракунии системаҳои радио ва радиоэлектроника, Донишгоҳи давлатии политехникии ба номи Платов ва дигар муассисаҳои таҳсилоти олии ин кишвар иштирок карданд. С 10 по 13 число проходила 10-я юбилейная образовательная выставка «Таджикистан-2022», куда приехало большое количество российских вузов. Сегодня мы, знаете, в такой дополнительной программе, когда мы прошли официальную часть Национальной библиотеки в столице, в Душанбе. Вчера была большая часть, куда более 2000 человек явилось в Худжанде, в Дворец молодежи. Сегодня мы в школе «Контакт», и сюда приехало 4 представителя вузов. Это у нас с самого, как говорится, восточной части нашей страны Тихоокеанский вуз, это Казанский федеральный, коллеги из Ульяновска и Саранск, Мордовия. Они расскажут молодым людям и девушкам о своих программах, где будут жить. Также, соответственно, и для родителей очень удобное подспорье, напрямую задать вопросы представителям. Еще раз говорю, где будут жить их дети, что они будут есть, с кем они будут общаться, какая там погода, какие общежития. Для всего этого существует прямое общение. Конечно же, они также привезли большое количество раздаточной литературы, в которых описаны программы, по которым ведут образование эти высшие учебные заведения. нахуст меҳмонон бо шароити таҳсил дар мактаби байналмилалии тозабунёд шинос шуда бо роҳбарият ва омӯзгорони муассиса суҳбатҳои самимӣ анҷом доданд. Я представляю Казанский федеральный университет. Меня зовут Борисова Альбина Николаевна, заместитель ответственного секретаря. Мы приехали на 10-ю юбилейную выставку «Таджикистан». У нас сегодня уже 4-й день, город Исфара. Есть при Казанском федеральном университете есть 17 институтов и 2 филиала. Это получается в городе Лабуге и в Набережных Челнах. Также у нас самые требуемые направления – это лечебное дело, стоматология, экономика, менеджмент, IT. Достойных всех ждем. қабла аз оғози намоишгоҳи ярмарка дар толори мактаби байналмилалӣ бо иштироки консули генералии Федератсияи Русия дар шаҳри Хуҷанд, роҳбарияти намояндагии Россотрудничества дар Тоҷикистон, намояндагони муассисаҳои таҳсилоти олии Русия, устодону толибилмони муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Исфара мулоқот доир гардид. Консули генералии Федератсияи Русия дар шаҳри Хуҷанд Андрей Варламов зимни суханронӣ аз ҷумла зикр кард, ки ҳамкории кишварҳо дар соҳаи маориф бо тарбияи кадрҳои миллӣ маҳдуд намешавад, балки дар маҷмӯъ барои рушди муносибатҳои дуҷониба, таҳкими муносибатҳо байни ҷавонони ду мамлакат ва васеъ намудани имкониятҳо барои ояндасозии онҳо нигаронида шудааст. қайд карда шуд, ки алон 31 000 нафар донишҷӯи тоҷик дар донишгоҳҳои Русия таҳсил мекунанд ва муҳим он аст, ки 23 000 нафари онҳо ба таври ройгон таҳсил доранд. Директори намояндагии Маркази илм ва фарҳанги Русия Россотрудничества дар Тоҷикистон Иван Иванов таъкид дошт, ки баргузории ин гуна чорабиниҳои илми фарҳангӣ дар заминаи ҳамкориҳои судманди Тоҷикистон ва Русия доир карда мешаванд. Дар раванди мулоқот ҳамчунин намояндагони муассисаҳои таҳсилоти олии Русия, муассиси мактаби байналмилалии «Контакт» Исроилҷон Улмасов, ходими намоёни давлати собиқадори меҳнат Гулафзо Савридинова ва сарвари Маркази фарҳангии рӯззабонҳои шаҳр Людмила Темирова зимни каломронӣ бо баробари изҳори қаноатмандӣ аз рушду равнақи ҳамкориҳои созандаву судманд аҳамияти намоишгоҳро барои мустаҳкамсозии минбаъдаи равобити байни донишгоҳҳо муҳим арзёбӣ карданд. гуфта шуд, ки ҳадаф аз ташкили намоишгоҳи ярмарка фароҳам овардани имконият барои хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, донишҷӯён ва дигар довталабон ҷиҳати роҳандозии таҳсил дар донишгоҳҳои Федератсияи Русия мебошад. ман Зиёддин Ғиёсов, зодаи шаҳри Исфара, баъд аз хатми мактаб ба Федератсияи Русия рафта ба шаҳри Сарански, ҷумҳурии Мордовия, ба донишгоҳи давлатии Мордовия дохил шуда, соли 2017
با اختصاصی دندانپزشکی دانشگاه رو ختم کردم. حالا باشد در دانشگاه در کافدره دندانپزشکی و در کلینیک دندانپزشکی دانشگاه کار و فعالیت کرده شدم. در دانشگاه ما زیاده از 250 نفر تاجیکان تحصیل میکنند، از آن جمله از شهر اصفهان. برای قبول به دانشگاه روسیه حاضر دانشجویان میتونند حجتهای خود سیستم آنلاین سپارند. تشکیل اگزامین هم سیستم آنلاین حاضر هست، میتونن آنلاین نرفته یگانجا سپارند. در تاجیکستان نماینده روساتورنیستو هست، میتونن نماینده روساتورنیستی که سپارن حجتشون. дар ҷараёни намоишгоҳ намояндагони муассисаҳои таҳсилоти олии Русия ба ташриф овардагон дар бораи шароити қабул, таҳсил ва таҷрибаомӯзӣ, барномаҳои ҷалби донишҷӯёни хориҷӣ, шароити зисту истироҳат дар давраи таҳсил ва ҳаҷми стипендияҳо дар донишгоҳҳои Русия маълумот доданд. довталабон ва волидайн аз баргузории чунин намоишгоҳ изҳори қаноатмандӣ намуда ба созмондиҳандагони он миннатдорӣ карданд. من با مطب فاطمه خواننده صنف 11 لیسه یکی شهر کنیبودام باشم. در این چهاربینی یونیورسیته های فدراسیون روسیه با ما معلومات دادند و بسیارتر دانشگاهی خبروفسک به من بسیارتر پسند آمد و میخوام آینده دانشم را آینده در آنجا دوام دهم.